таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. самти мазкур мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати мамлакат қарор дошта, баҳри пешбурди он роҳбари давлат пайваста зимни мулоқотҳои хеш таъкид менамоянд. сабзаводкорӣ аз бахшҳои соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, истеҳсоли бардавом ва мунтазами он дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузор аст, зеро таркиби хӯроки шабонарӯзии инсонро бе сабзавот тасаввур кардан имкон надорад. дар ҳар хонадони мардуми тоҷик сабзавоти тару тоза ва маҳсулоти сабзавотӣ дар шакли консерва, шарбат ва ғайра ба таври васеъ истифода мешавад. дар хоҷагии деҳқонии ҷурабеки ноҳияи Сангвор дар майдони 6 гектар замин картошка кишт намуданд, ки ҳосили хуб ба даст оварда, ҳам захираи зимистонӣ ва ҳам ба савдо бароварда фоидаи калон ба даст оварданд. дар хоҷагии номурда инчунин дар майдони 2 гектар боғи севуноб обод карданд, ки ҳосили хуб ба бор овардааст. аҳолии деҳоти Сангвор барои зимистонгузаронӣ намудҳои зиёди меваву сабзавотро ба тариқи консерваю хушк захира намуда, бо ин васила дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳм гузоштаанд. картошка барои аксарият мардуми сайёра нони дуюм маҳсуб меёбад, зеро ин сабзавот дар таркиби худ витаминҳои гуногунро доро буда хеле хушхӯр мебошад. аммо мутахассисон истеъмоли зиёди онро тавсия намедиҳанд, зеро бисёру бардавом хӯрдани картошка ба фарбеҳӣ оварда мерасонад. картошка яке аз сабзавоти манфиатбахшу серғизое маҳсуб меёбад, ки дар тамоми хӯришу хӯрокҳои миллии мо истифода мегардад. дар таркиби картошка крахмал, калий, калсий ва оҳан нисбатан зиёд мебошад. аз сабаби он ки картошка миқдори зиёди калийро доро аст, истеъмоли он намаки зиёдатӣ ва обро аз бадан хориҷ мекунад, ки ин мубодилаи моддаҳоро дар организм беҳтар мегардонад. дар аксарият мамолики дунё картошка ҳамчун нони дуюм маъмул асту аз он хеле зиёд истифода мегардад. дар тоҷикистон ҳам бо сабаби зиёд истеъмол гардидани картошка сокинони кишвар ба ин сабзавоти серғизо зиёдтар ниёз доранд, ки аз рӯи таҳлилҳо ҳамасола пеш аз ғундоштани ҳосили он арзиши картошка дар бозор гарон мешавад. барои бартараф гардидани ин мушкилӣ бо дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон дурнамои майдони кишти картошкаро дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ 40% зиёд кард, ки дар маҷмӯъ 65312 гектарро ташкил медиҳад. кишоварзони ноҳияи Сангвор низ имсол масоҳати кишти картошкаро 1 баробар зиёд намуда, аз ҳисоби заминҳои бекорхобида дар майдони 1117 гектар картошка коштанд. баҳри фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон оиди соҳаи кишоварзӣ, махсусан соҳаи кишти картошка мувофиқи пешниҳоди раёсати кишоварзии ноҳия 250 гектар пешбинӣ шудааст. алхусус илова намуд бо амри президенти мамлакат 1 гектар ҷамъоҷамъ 402 гектар дар сатҳи ҷамоати деҳоти Сангвор кишид. имрӯз бо ташаббуси аҳли ҷамоатчигии ҷамоати деҳоти Сангвор ба кандани кишти картошка шурӯъ намуданд. аз ҳар як гектари он 250 то 300 сентинери ҳосил ба даст меоранд. ба ғайр аз картошка кишти ғалладона. бинобар ин ҳар як гектари кишти ғалладона ана хоҷагидорон ва деҳқонони заҳматкаши ҷамоат деҳоти Сангвор ҳосили хуб ба даст оварда захираи дусолаи худро ба инобат гирифтанд. бояд гуфт, ки таъмини бозори истеъмолии кишвар бо маҳсулоти кишоварзӣ аз истифодаи самараноки заминҳои корам, саривақт ва бо сифати баланд гузарондани кишти зироатҳо вобастагӣ дораду дастуру тавсияи олимони соҳаро тамоми кишоварзони мамлакат дар амал татбиқ менамоянд, то ин ки ин маҳсулоти серғизо дар бозор арзону дар ҳар хонадон фаровон бошад.
вале аз сабаби он ки ин сабзавот серкалория аст, аз меъёр зиёд истеъмол намудани он тавсия дода намешавад. бо сабзавоти тару тоза таъмин намудани аҳолӣ ва ғанӣ гардонидани бозори дохилии кишварамон яке аз вазифаҳои муҳими кишоварзон мебошад. Дар Тоҷикистон вобаста ба имкониятҳои хуби иқлимӣ, имконияти хуби парваришу рӯёнидани ҳосили босифати фаровони сабзавот мавҷуд аст. олимони соҳаи кишоварзӣ дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои маҳаллии давлатӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва институтҳои соҳавӣ барои самаранок истифода бурдани имконияту захираҳо, истифодаи роҳу усулҳои самарабахши парвариши картошка ва рӯёнидани ҳосили фаровону дар ин замина таъмини талаботи бозори дохилӣ ҳамкорӣ менамоянд. истифодаи роҳу усулҳои инноватсионӣ, захираю имкониятҳои маҳал, интихоби дурусти навъи дураганамоӣ вобаста ба шароити табиӣ ва бо ғизо таъмин намудану муҳофизати зироат омили асосии афзоиш додани истеҳсоли картошка ва ғанӣ намудани бозори дохилии маҳсулот мебошад. зеро истифодаи технологияи пешқадам барои парвариши навъҳои гуногуни меваву сабзавот, баланд бардоштани ҳосилнокии картошка ба гуфти коршиносони соҳа саҳми арзанда дорад. аз ҷониби дигар хоҷагидорон бо ин васила таҷрибаи пешқадами технологияи парвариши зироатро аз худ карда, донишу малакаашонро такмил медиҳанд. чунин тадбирҳо баҳри хубтару беҳтар истифода бурдани имконияту захираҳои мавҷуда, баланд бардоштани ҳосилнокии заминҳои назди ҳавлигӣ ва майдонҳои кишт мусоидат менамояд. ба миқдори зарурӣ истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ аз ҷумла меваву сабзавот ки барои бартараф намудани норасоии моддаҳои фаъоли биологӣ, қанд, кислатаҳои органикӣ, аминокислатаҳо, витаминҳо ва микроэлементҳо мегардад. дар таъмини бехатарии маводи ғизоии ҷомеа саҳми созгор мегузорад. илова бар ин, дар натиҷаи корҳои селексионии олимони соҳа навъҳои гуногуни меваву сабзавот аз ҷумла себу картошкаро кашф намуда ба истеҳсолот ҷорӣ намуданд ки миёни харидорон дар бозорҳои ҷаҳон талаботи зиёд дорад. истеъмоли барзиёди меваву сабзавот боиси бартараф намудани норасоии моддаҳои фаъоли биологӣ, қанд, кислатаҳои органикӣ, аминокислатаҳо, витаминҳо ва микроэлементҳо дар организм мегардад.